ва очаҷонои хушрӯ духтаракҳои тозачаи коргарак касе ки либосҳои сафеда мехоҳ ба айна бушува айнаҳои будортон ёфтам 5 килош 90 сомон ранги дига ҷовори 100 сомон нест 90 сомонай 1 килош 18 сомон меғалта буш беҳад хушрӯа я таша мегирем бовар кунед ҳатто 2-3 моҳ мебара шок ценам бовар кардем ки шумо дар 90 сомон 5 кило айна гирифтед ба айнои миф касе ки мепурсид 6 килогаш 150 сомон ҳастай ай чанд килога сар мешавад башам дора айди килога сар мешавад дӯстони азиз чанд амуд айно дора ёша нархоша намегум обшабзор мекунам ариел оригинал дар кортон бошад тоза турки персилошонам беҳад хушрӯа айём нали чӣ доранд кадом намудиш хулос дар кори закати шуморо қабул мекунанд дастафатон роӣ мекунанд суроғара ман дар берун навор кардагӣ нишон додагиам бо касре суроға нофаҳмои занг бизанед нависед маълумоти пурратар аз хичон бигиред бренди айерам ҳама медона бренди вестнарам ҳама медона ҳар душам ранги асал ғавсай нигоҳ кунед духтаракҳои хушрӯ ирам 40 сомона ишам 40 сомона ишама бисёр истифода мебарам беҳтарин гела духтарако бовар кунед ҳам хафи хушрӯ мекуна ҳам буш хушрӯай баъд чиркат гуфти гапа адуши меравна баъд чанд намуд брендҳои дига ҳастай гело дӯстони азиз не намудчам ҳастай бренди боно ишам беҳад хушрӯай бонурам чанд намуд дига ҳозир обшабзор кунам бинед чӣ намуда дорам ба казанои хушрӯ близна буда бахш близна доран ба нехели ваё доран духтарако атинанил мегин ана юро барои ванашӯӣ ку саб сафед мекунам бешухӣ бигиренда ба касе ки хулас ай 35 сомона сар мешад то 40 то чанд намуд нархора дорад кадомаш дар кораи доставка лозим бошад марҳамат духтарако нигоҳ кунед читон ёфтам химикат барои доғи қолина равондан беҳтарин чизай ирам нав омадагиай доставка равон мекунад ба юмошо барои пастел беҳад бӯи хушрӯ дорад ман худам ҳар фақат айём мегирам айём нали чи ҳастай хай хулас гел чанд намудай фериам доранд фериои 5 литр касе ки мегирад зурай бовакия таша мегирад 30 сомон ваҳ бача иқа арзон 30 сомон ба ин намудошам аста 45 сомон шок цена близна ба барои инкас шудан ай не намудош ҳастай 10 сомон ай 10 сомон дамес гуфтена нархи чанд бошад 45 сом 30 сом чанд намуда ҳастай ба барои нами казана ба фирмам ё барои плиташӯӣ антижирам бар азелит ин духтаро нигоҳ кунед барои дегшӯӣ барои плиташӯӣ барои газшӯӣ зури бадан ёрам хел адуши чиркан хали медишонан мебурорам ман худам шахсан фақат мешон дастам бе чиқа вай мекунам мекафонам не ки ба перчатки бушон ягон чи намешавад дар рафти видео ман дар барномаи аввал ман суроғара гуфтагим доставка хоҳем доставка аз наздик дида хоҳем рақамошон бо дар рӯи экран метавонед занг бизанем бинависед барои мошинаи ҷомашӯитон шудан ани порошко ҳастай духтаро хай хулас вибршон беҳад калона мифи майда ҳам доштиян вибри калона нархи дастрас бовар кунед баъд барои духтаротон бачаотон гели ваяй детски ани намудошам ҳастай ҳаёам заказ қабул мекунад доставка роӣ мекунад мағозашон нав киша даштаги лекин борошон ҳамаша аксионияй салфеткаи влажни нархаш сар мешавад аз 1 сомон анаку дӯстони азиз ма шумо да медонед чира тавсия метиҳам анами салфеткаи влажни тавсия метиҳам харидорӣ кунед 25 сомонай ҳама ҷода медонед на супермаркетҳо 25 сомон иҷода 20 сомонай барои уборка варианти беҳтарина як бор истифода намебаред дар кор шуд 10 бор ранги латачаи сарчоқча мешад ку шута истифода мекунед ҳам хеле ай салфетка бигиред соф пушаймон намешед ба кармани салфетка ҳастай на омадагиай на уже школниам сар шудагиай барои фарзандотон варианти беҳтаре ҳар рӯз мисол я донаша метиҳен чанд рӯз мебарад даше хулас ани хай пачка омадагиай хулас чанд намуд салфеткаи ҳамаи ним салфеткашон назар ба дигар ҷо реально арзон вибри салфеткара бинед чиқа бисёре таг боло ҳамаи ним ё салфеткаи влажниан марҳамат дӯстони азиз сайтона ат метавонед мекунем бидурем подписка кунед заказ кунед доставка ина 1 сомона дӯстони азиз 1 сома гуфтем салфетка дора хаи кармания варианти беҳтарин дастумкоза ё набошад намешад раҳу руай хулас детский вариантам доран калон размер ваям доран метавонед заказ кунед доставка ба ҳама ҷо равон мекунанд дӯстони азиз ина карманиёшон я бура чанишонтиём нигоҳ кунед беҳтарин салфеткаи бовар кунед худам шахсан барои школьником гирифтагиём сумкошон да ҳар рӯз кармани мемонам ягон ҷо мерам мисол дарс парс мехонам дасташон чиркин шава намешонам салфетка истифода мебарам барои падарка бурдан варианти меличи майдача яъне ёфтумтона ягон ҷо меран чизои нодаркор чи даркор чизои даркорӣ бибаран ки истифода бибаранд барои баня нехел комплектҳо нигоҳ кунед чанд намуд губкаҳо дорад дӯстони азиз пушака ки отдельно дорад санг барои почашӯӣ отдельно дорад массажка дорад шона дорад ду намуд ваяй духтаро наборай на каседе даркорай доставка равон мекунад марҳамат карда
бинависешон ёки заказ кунед доставка кунатон ба клатчҳои хушрӯ доранд. Собунҳои буддор дӯстони азиз каса мепурсид ай якошам ҳастай айни инам дошам ҳастай буи беҳади бад ба маззаан буи собуни вай духиги охи собунҳои духиги айё ҳам ҳастай наличи баъд ин собунҳози ганда тренчидагиан нигоҳ кунед дигар ҷода 15 сомон ҷа 13 сомон бовар карде накарде ки ихтиёр да дасти хитон ана ёрам ҳамаш каручи бошон ҳар хел медоне буи вай мекунам духияй мақсад ки дига ҳоҷат ба духи шапӣ нест ё танада гел шудан ҳоҷат нест немёра бигирен гуфти гапо ки я ча мегирен чанқа истифода мебарен адушак хулас як дунё буай собун вибруш беҳад бисёр ай баъд ин собунҳои тих меган мандарин меган замбурасал меган айёшам ҳастай собуно ганда тренч бренди софам ҳастай ина намудошам ҳастай дӯстони азиз фрукти ирам беҳад хушрӯай ана пенка вай гел барои дандон бошад чӣ бошад ина барои дандоншӯӣ ба фикрам хай прои нав ба филм омадаги ма чизе ки надидам намедонам инро нишон метиҳам барои дандоншӯӣ тавсия метиҳам хай иша медонем барои дандонро гуфти худам чиска кадан зубной пастаи детский доран йогурт вай фруктия карочи ё ҳам ганда дастрасай нархош ба дандонон инро седаряк ҳам сафед мекунад бигирен ҳам личебне милкои дандона личеб мекунад ҳам обичная барои дандоншӯӣ нағзай шоткоҳои оригинал ай 5 сомон ай 3 сомон сар мешавад ҳама намуди нарх аст хулас короче вибри беҳад калону нархи беҳад дастрас на меёрабинен чӣ хушрӯяд дӯстони азиз дар аввали барнома мо сӯғарат гуфтагем раҳи мардонай дӯстони азиз пеши амонатбанк ай лаби роҳ дуронтар бари кефсикачи раҳ мешава медроем мағозаи весна марамад аппаратҳои нав омадаги дӯстони азиз личебни ҳоз шумода маълумоти пурра метиҳем я бор мегуфтем дар бораи чи салому алайкум подписчикон ва апа хоҳарон бародарони азиз аппаратҳои личебни омадаги барои резиши мӯи сара кам кардан ва барои асабора ором кардан зиёда 4 насадка дорад ин насадкаш барои рӯай барои гардан барои даст барои тамоми рагҳо мешавад ки сведа мезанед истифода мекунед личебния дастанвалай номруш гаранти дорад личебния духтурон медонанд салон дар истифода бурда мешавад ишона чаша ки барои мӯи сара мезанед сведа нормалӣ мемонеша сартона массаҷ карда шона мекунед резиши мӯи сартона кам мекунад решаи мӯи саре ки рехтага вастанавид мекунад айнаш боша салон дар истифода бурда мешавад пав хоҳаро барои гирди чашмо гирди бини истифода бурда мешавад ки шустушӯи калон маҳфозаи весна дӯстони азиз қарор дорад ин тараф роҳ ба сӯи гипазем ҳама медонанд ин роҳа ин тараф бошад роҳ ба сӯи мардон ва якум советский инҷа кефсия мегзарем ана ҳамин бинои дуошонаи рангаш сиёҳ дига дӯстони азиз меравем дохили маҳфоза духтаракҳои хушрӯ очаҷоно апаҷоно барои шустушӯӣ кардан барои мо дар хона чи дар кор амин гелҳои хуб айнаҳои хуб барои ҷомашӯӣ фериҳои хуб салфеткаи влажни обязательно барои уборка ҳозир ма барои шумо як мағозара тавсия метиҳем бо нархи дастрас ва сифати олӣ молу маҳсулотҳои сифатнок доранд дӯстони азиз амин бинора дидем дуошонага беҳад наздик ба лаби роҳи калон беҳад наздика дигар ҳоҷат дар ин ҳавои гарм ба бозор рафтан нест бозор меравем пробка гарму дигар ё ин ки заказ кунен доставка равон мекунанд меравем дохили мағоза дар паси ин бино дӯстони азиз нигоҳ кунед беҳад ҷои осонивой амонатбанкам ҳастай ҳама ира уже медонад инҷа хуш ба сокинони ҳамин маҳалла ки ана мехоҳад дар пеш хонаашон шустушӯи калон молу маҳсулотҳои хонагӣ барои занҳо доранд омада бе доставкаву бе роҳи дур рафтан харид мекунанд омадем пеши бино дӯстони азиз нигоҳ кунед дасти чап мегардем ина аз белун плакатчон ҳастай ана инҷа бошад дӯстони азиз ана ҳаминҷай ха меоем медурем ана иҷо ҷои чиста бонвону заноай бовар кунед омадем дасти холӣ намерем то парфюм сонсазаштаҳои зур доранд ҳозир беҳад сезони ҳамин кремҳои барои рӯ офтода насӯзем духи оригинал дизадаран занона мардона пенка ҳама чи ҳастай мағоза нав кушодагиай дар бозор ҳамҷо доранд боҷада мағозаи нав кушодагиан барои одамое ки ҳамин маҳаллода зиндагӣ мекунанд гел балзам шампун салфеткаи влажни ҳама чи бо нархи дастрас салфеткаи влажни аз 1 сомон нархош сар мешавад ин салфетка барои уборка ҳама медонад беҳтарин салфетка хулас як обши абзорча кунам не гелора бинен 1001 намуд гел доранд бо нархошона намегӯям чихар арзон собунҳои хушрӯ доранд духтаро бӯйдор ба шоноам ҳастай зубная паста чанд намуд шоткоҳо ин айнаҳои килоаки касе ки мепурсид
баҷада духтаро гуфтем ки мағоза навк шудага ҷобаҷогузориҳои бо рафта истодааст анами рамис мегем историё вес нашомадаги и ҳам хахаф мекунад хушра я обшабзортон кунам бинен дар обшабзор чӣ доран дар магазиншон баъд метавонем заказ кунем доставкатон рӯй кунад бо дона навор мекунем видеои дигари моро муждат кунем.